дар вулусволии обии кӯҳистоноти Ҳирот гурӯҳи «Толибон» як дасту пои ҷавонеро буриданд. Ба нақли Ғуломфаруқ 2 моҳ дар асорати «Толибон» буд. Вай мегӯяд дар ин муддат борҳо хоҳиш кард ки раҳояш кунанд. мардумро ҷамъ кардам. эҳтимолан болои 100 нафарам биштар буд то мардуми роҳату то Толиб. ман унҷа ҷамъ кардам мардумро дафъа мер биёрдам унҷа. дасти барам қатъ кардам, пои мерам қатъ кардам. далили буд ки мо 4 нафар будим, сафар мерефтим. васат роҳ рефиқомо гуфт биёем инҷа чанд то секл бисунем берем, пиёда нарем. ма гуфтем ин настунем, битаре. гуфт на мо мистунем, то ки намистунӣ ҳам настун. балохира дӯстомо то мотор рад меомадам, моторои мардум бустунам, онро баста кардам то муҷар. баста кардам, оно ҳаракат додам, меми дасту пои инорам ва кардам. баъд ки барафтум, ино занг зада будам ба Толибон биомад умар бигирифту. абдулқодир раҳимӣ, раҳбари созмони мустақили ҳуқуқи башар дар Ҳирот гуфт, ин аввалин бор нест ки дар минтақа «Толибон» бо гуноҳи дуздии ҷавононро ба шеваи сангин муҷозот мекунад. 4 сол пеш дар вулусволии кишки Работи Сангӣ дар Ҳирот «Толибон» ҳамин гуна дасту пои 2 ҷавонро буриданд. гузоришҳо ҳоки аз он аст ки дар манотиқи зери назорати «Толибон» ҳукмҳои хеле бераҳмонаи асри миёнагӣ ба кор бурда мешавад. баъзан одамонро бо айбномаҳои зино ва равобити берун аз оила сангсор мекунанд.